Салом алейкум дӯстони гиромӣ, хуш омадед ба канали мо. Шахсоне ки мошинҳои фурӯшӣ доранд дар ҳамин номер WhatsApp ё Viber равон кунед. Мо дар видеоҳои оянда пешкаши харидорон мекунем. Касоне ки бори авваланд дар канали мо, ҳатман подписатсия кунанд, зангулачаи каналро пахш кунанд, то ки якумин шуда видеои моро тамошо кунанд. Não cai por tempo.